салом алейкум мардум. Ма Париз аз Нью-Йорк брачка қабул кардем, встречат кардем аэропорта. Амҷа як хона ёфтем ша. Я оз агар вақт шкафша сер кунам. Ина шогирд овардем, я брачка якум рӯзш дар Нью-Йорк. Ана доз якшаба як 5 минут 10 минут катиш собеседование мекунам. Чӣ савол дод, чанд сум расход кард. Баъд худо хоҳа пага баъд аз намози ҷумъа катиш 6та чӣ таги ҳамин видеои манда чӣ комментарие ки нависен, ҳамун таги комментариётонда саволотона нависен. Худо хоҳад саволотонда ҷавоб мегардонем. Амин буд номуда? Аминҷон. Ина хуш омадӣ ба Америка Амин. Салом алейкум ама ба мардум подписчои акай Парвиз. Ина братишка қабул кардем. И братишка ранги як намуна меша, як образец меша барои ҳамаи шумо. Касе ки муҷаррадай буйдоқ ва сурубай. Суруб салом гуфт. Ина братишка дигаримонай. И уже я 5 сол шида ҳамиҷа ва аҳамият натен. Амин. То ҳами Америка омадана беғайр билети чанд сум расход кардӣ? Билет кати ҳама чӣ кати $2000, даже камтар шудаги. Кати бахидо ҳама документ ҷамъ кардаги ҷамъ карда бо 3 моҳи ки Қазоқистонда истодаги кати ҳамаш ҳами ҷамъ кард. Просто ҳама кора худам пеш бурдагин, ягон кас вай накардаги. Бе ягон посредник $2000. Агар посредник ёбен, посредник кама как ранги суруб агар чӣ набоша, одамш дилкушод боша, не зиёд. $1000 где-то таги $1000 расход мекунен барои муҷаррадо. Ана дар консулства чӣ савол доранд та? Дар консулства савол додам пеш ки меравӣ. Гуфтум адреси назиндагем дест пеши аввай. Ба гуфт чанд қадар Нью-Йорк меси. Гуфтум 3 моҳ медестом ва дальше дигар штат меравам. То грин карт омадам ба штати Айдахо барои ки да ДС 260 профессияи ма вайба сельское хозяйство agriculture. Да ин Нью-Йорк, Славия, Айдахо. Гуфтум Айдахо мерам барои ки уҷада развития. Тамом ами се саволум дод гуфт баша виза одобрина. Мо қатитон связам. Айҷа аэропорта фромаданда чикор кардан? Чӣ напурсидам? Не. Ҳамун адреси ки нависандаги гуфт ҳамунҷа мери зиндаги кардӣ. Гуфтум ҳо тамом. Ҳамка гап. Я хел одамоя када исавдан, я хел одамоя чизи пурсисам, я духтара каман кадан уҷа барои намедонам чӣ диск чабровар агар хатя ваям ҳамун документ дошт, ма дига кас қабул кард просто. Дач накардӣ, чӣ хари кардӣ? Барои ҳамин баъди гапҳои Аминҷон ман чиза фаҳмидам ки бародаро, анкета вақте ки шумо пур мекунен, фақат савол-ҷавоб ай рӯи анкетатон мешавад. Касе ки грин карта бурида омаданияй, ана и бародар да оз мо як хона ёфтем $350, як хона як братишка да места, хонаи суроб данем. Просто братишка дер мебиёд, соати 7-8 бегонӣ меомадааст, кали дастхотирш бироварда монданда. Хонаи суроб да места то бегония. Бегонӣ ҷош мекунем $350, пешакӣ пул наметия, охири моҳ да метия, яъне шинос боша агар. Бо беғайр аз як симкартаи дигар додемша, симкартаам $35-40 моҳона мебиёяша. И буд расходои аввалини барои омадаги муҷаррадо безано. Ана касе ки оз бо ҳар рӯз ма гуфтесам ку пага худо хоҳад баъд аз намози ҷумъа катиам братишка. Не, ман мерам кор мерам. Худо хоҳад кати бародар пага мо баъд аз намози ҷумъа имрӯзам мегирумша як сета совето метумша чӣ кор кардан дар кораи правада туғриш мекунему, баъд банковски картаошам пеш мекунемша. Ҳамин чизои ҳамаша худо хоҳад шумо да нишон метиҳем то шумо роҳу риштатон наёбен. Якум рӯз омадака оз зелёни айдам ба даст ягон мошеннико даштам ҳам хеле ба бародарои тоҷики мо оилаи тоҷик нағалтан гуфта. Худо хоҳад дар тамос бошен. Пага баъд аз намози ҷумъа ҳамин таги ҳамин видеои манда саволотона нависен, чӣ саволо мехоҳен ҳамин братишка пурсидан. Ай Амин ям подписчики манай худаш пур кардаги грин карта, ҳама чизаша танҳо худаш кардаги. Барои ҳамин ҳеҷ вақт беумед набошен. ин чизоя худтонам пур кардан метонен. Ба умеди ягон одам нашавед. Худтон хонен, видеои мана бинен ё ин ки дар YouTube бисёри баъд видео ҳастанд. Иншааллоҳ ҳамаш мешавад. ҳама каса боз як бор дига салом алейкум аз Нью-Йорк. Таги ҳамин кам видеои манда саволотона нависе. Худо хоҳад пага баъд аз ҷумъа ман ҳамин бародарда саволоям метиҳум. Боз дар ҳамҷа прямой эфир мекунаму ба саволои додагии шумо ҳамашда ҷавоб мегардонанд. рӯзои наздик як оилаи дигаам мебиёяд ва оила дар худум пур кардагим грин карташона худо ба шукр гузаштанд. ҳама оила ки омад боз оиларо мерум аэропорт встречат мекунаму
як арсикулама мегируму бо саволҷавоб мекунем ки барои оиладор одамо чанд қадар расход мешавад ва чӣ азобо кашидагиянд то омадан ба амрико. Салом алейкум як бор дига. Хайк ва бачода. Хай бародаро, ба фикрам ҳаминҷа чанд та подписчикое ки ман мешиносам, ҳаматон дар салом. Ина омадем. Касе намешиносаша салом нест. Майли. Майли хоб бародаро. Салом алейкум. Хонашам сёнка мекунам ҳам имрӯз бегонӣ мепартом мебинӣ.